салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониё. Навори навбати сета мошини фурӯши дӯстон. биё назар мекунем якҷоя чӣ гуна мошин ҳастанд. Toyota Corolla дар шаҳри Душанбе, солаш 2012, бензин қатъӣ мебошад. Мотори гаш, коробка передач автомат. Мошини американка мебошад, бе ягон камбудӣ. алиш намешавад, фақат одамои ҷиддӣ занг зананд соҳибаш аст. нархаш 119 000 сомон. телефони соҳибаш 984 78 70 00. дӯстон метавонед занг занед. масъалаи арзоншавиш мешавад ё ки намешавад, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред. агар реклама дошта бошед, хонаи фурӯши мошин ё ки техника, дӯстон имо ватсайп мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. дӯстон дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. дӯстон ҳамарӯза дар канали мо рекламаи мошинои фурӯши хона ва дигар намуди техникаҳои кишоварзӣ ва сохтмонӣ мешавад. дӯстон якҷоя тамошо кунед. дастгирии каналро ҳатман фаромӯш накунед. дӯстон дастгирии шумо пешравии канали мост. дӯстон биё мошини дуюма назар мекунем ки мошини калони боркаш Mercedes Actros 2546 мебошад. мошин дар шаҳри Хуҷанд, солаш 2008, коробка автомат. мошин бе ягон камбудӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 380 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 928 07 42 00. дӯстон занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. дӯстон соҳибаш гуфтааст ки срочно фурӯхта мешавад. вақте ки срочно шид, иншолло ягон сум арзон мешавад. дӯстон барои реклама боз ба шумо хотиррасон мекунам. имо ватсайп мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед агар реклама дошта бошед. дӯстон ё ки ба тикток ва инстаграм канали мо Сомониё 1992 мебошад. дӯстон обуна шавед. дӯстон дастгирии канали моро фаромӯш накунед. мошини навбатӣ бошад. дӯстон ин шаҳрмошини боркаши калон Mercedes мебошад. Mercedes Actros 1846. мошин дар шаҳри Душанбе, солаш 2008, коробка передача автомат. ретардор, пробег оригиналаш мебошад 720 000 километр. дӯстон аккумулятор нав, ягон камбудӣ надорад. нархаш 430 000 сомонӣ. арзон мешавад соҳибаш гуфтааст. телефони соҳибаш 954 54 01. дӯстон занг зада маълумоти бештарро бо масъалаи арзон шуданаш дар худи соҳибаш гиред. дӯстон фаромӯш накунед. дӯстон обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. дӯстон барои шумо бошад танҳо як дастгирист ё ки як лайк мондан аст. дӯстон барои мо бошад як хушҳолист. дӯстон якҷон ташаккур барои диққататон. дӯстон